ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама шахсоне ки ҳаррӯза наворҳои моро аз канали мошини савдо тамошо мекунанд. як бор дигар хуш омадем дӯстон. дар навори имрӯза якчанд мошинҳои фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. нархҳои имрӯзаи мо сар мешавад бародаро 10,000 сомон. фақат бародаро навора то охира тамошо кунен, лайк гузора фаромӯш накунен. боварӣ дорам ки мошини дилхоҳатона меёбен ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд, бародаро марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо ватсап ҳастай. ба тариқи имо ватсап равон кунен мода ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон бародаро. барои дастгириётон фикротонро ҳатман дар зери видео дар комментария нависен. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навора сар мекунем. рафтем. навори имзара сар мекунем. якум мошини фурӯшӣ ҳастай бародаро Opel Astra J ки соли барориш 1999 мотор 1.6 литрай. сӯзишворӣ бошад бензинай, коробкаш автомат. мошин гуфта дар ҳолати хуб қарор дорад. мошинаи вагон харидагӣ будам 3 сол пеш. 175,000 гаштагаи мошин. мошин ягон камбудӣ надорад. 8 литр да сатҳа мегарда, фурӯхта мешавад фавран. айни ҳол бародаро мошин дар шаҳри Душанбе дар назди Саховат қарор дорад. 45,000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 291,000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай бо муомила мекунем. марҳамат шахсони харидор. барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1994. мотор 1.6 литр. сӯзишворӣ боша газ, коробкаш механика. мошина гуфта камбудӣ дора краска задагиаша. мошина и бародар як чашки қафош гуфтай варитай. документош то охири сола ҳастай. фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар тарафи мост 104 қарор дора бародаро. 17,000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 109,000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. барои маълумоти пурра ва аниқтар бародаро рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. лайк гузор бародар фаромӯш накун ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. вазн нива соли барориш 1992. объем мотор боша 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензинай, коробкаш механика. мошина гуфта ҳамаш созай, нахадуяй, документош тамом шудагай, фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи Муъминобод бародаро қарор дорад. 10,000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 64,000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занем. фақат фурӯхта мешавад. мошин алиш намешавад. марҳамат шахсони харидор. барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Chevrolet Lacetti соли барориш 2007 сол. мотор 1.8 литр. сӯзишворӣ боша бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати техникӣ қарор дора. мега соҳибаш дар ширкати 5959 кор мекунад. мошин фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро 25,750 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 166,000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай камтар арзон мешавад. бисёри бад не. марҳамат шахсони харидор. барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ваз 21099 соли барориш 2002 сол. объем мотор боша 1.5 литр. сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. мошин мега як сола ҳуҷҷат дора. соҳибаш срочно пул дар корай. фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри бохтар бародаро қарор дора. 8450 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 54,000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай бо муомилат дора. ягон қисм дига арзонаш мекунем. марҳамат шахсони харидор. барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештара марҳамат дар худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daiwo Nexi соли барориш 1996. мотор 1.6 литр. кузов седан. сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора. мега соҳибаш кашиши моторш беҳад нағзай. номероша гуфтай алишкадагим 01 дар Душанбе гаштагаи мошин срочно пул дар курай. фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора. 13,000 сомон бародаро нархаш кадай бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 13,84,000 рубл мешавад. ва харидор аниқ боша гуфтай бо муомилат дора. арзонаш мекунем. марҳамат шахсони харидор. барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
Hyundai Starex соли барориш 2000 сол, кузов минивен, объем мотор бошад 2.0 литр, сӯзишворӣ бошад дизел, коробкаш механика. Мошин гуфтад дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, фурӯхта мешавад. Маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро, мошина айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. 25 000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 161 000 рубл мешавад. Ва харидора ниқ боша гуфтад марҳамат занг занед ами рақаму бо муомиладора арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daiwo Nexi соли барориш 1994, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад, мега соҳибаш бародаро балоношинавай фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест, мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 12 000 сомон нархаш кадай. бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 77 000 рубл мешавад. харидори неқуша гуфтад марҳамат занг занед. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар агар ба даст овардан мехоҳем ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra A соли барориш 1992, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш механика. мошин гуфтад дар трасса 120 мегардад, 10 литр газ қатъӣ, 4 чашкиш 100%, мотор навай астраҷа, хадавоиш нормалия, кузовиш созай, ду балони нав дорад, сентр замокай фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, 14 800 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 95 000 рубл мешавад. харидора неқуша гуфтад бо муомила дорад, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Volkswagen Golf соли барориш 2000 сол, объем мотор бошад 2.0 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, гуфтад фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро, мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 39 000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 252 000 рубл мешавад. ва харидора ниқ боша гуфтад бо муомиладора арзонаш мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Nissan Serena соли барориш 1997, объем мотор боша 0.6 литр гуфтаи соҳибаш, сӯзишворӣ боша газа бензинай, коробкаш механика. мошина гуфтаи соҳибаш дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошин айни ҳол дар ноҳияи Исфара бародаро қарор дорад, 28 000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 181 000 рубл мешавад. харидора ниқ боша гуфтад бо арзонаш мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1996, кузови хетчбек, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш ҳамаш 100% фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест, мошин айни ҳол дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ қарор дорад. 33 000 сомон нархаш кадай. бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 33 213 000 рубл мешавад бародаро. ва харидора неқуша гуфтад бо муомила мекунем арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Hyundai Verna соли барориш 2000 сол, объем мотор боша 1.3 литр, сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механика. мошини камрасход гуфтад нав краска кадагем, 4 балони нав дорад, мотор, коробкаш 100%, фақат бензин қатъӣ гаштагаи мошин 6 литр трассада мегардад, 8 литр дуруни шаҳрда. акклиматораш навай, хадавоишам нав кадагем, фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе бародаро 27 000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 174 000 рубл мешавад. ва харидора ниқ боша гуфтад бо арзонаш мекунем. мошин алиш намешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra A соли барориш 1995, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. мошин бениҳоят тоза, мега соҳибаш умуман задагӣ пусидагӣ надорад, документ дорад, газа бензин кор мекунад, мотор соат боринай, мегирӣ фақат ҳайш мекунӣ.
сум дар кораи барои оператсия гуфтаи дорем, ба ҳамин сабаб арзон фурӯхтест мешавад. айни ҳол бародару мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора 18 000 сомон нархш кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 116 000 рубл мешавад ва харидора неғоша гуфтаи бо муомила дора арзонш мекунем. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед, беҳтарин нархш кадай мошинаи даст натен. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. зинда бошем бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ҳар рӯза эълонҳои нав барои мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар киҷое бошен худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яке мо шумо бошад. то навори оянда хайр.